Ҳаракат кардем. Арӯи дархост спринтерҳои гирим мана. Спринтерҳо кам нагиритон. Мана арӯи вай дархостон максимум гирифтем. Ҳама соҳибошон отказ мекунанд соравно. Хай битонад як рӯйноки ҳамту нишон тиямам, нархиша нафаҳмитон. Харидор бошитон, мебитон мана мегиритон. Намеха спринтер ҳаст. Ҳамашо нагирен, нагирен. Намефаҳмам ки бесплатна реклама шудааст. Имкони фурӯхтан осон мешавад. Спринтер биям омдем, худо хоҳад. Либероям гирифтем, портероям гирифтем. Шавад легковой боз мерем. Мана номерашам ту мегӯям. Так, вагон 2010 мотора 316 92 730 30 70. Мана занг зад савдо кунед гири худтон. Нархҳо шумо аз соҳибашон пурсида нишинем. Ҳа ё не нагӯем. 92 730 30 70 мотор 316 спринтер мусофиркашон 2010 мана. Так, 2007 мотор чортаги турбо вагон задагӣ немуни телефон нест, афсӯс. Спринтери боркашон. Ман спринтери инам боркашон мана. Ҳала чанд шуд мебурад аз худо хоҳад. Вагон 2007 мотор 518 93 3 0 93 5 0 32 будааст. Нархошам аниқ нест, соҳибошам нестиям. Хай секин нишон тим ҳамеша. Телефон мекунтум, мана мепурсам. Так, инаш чи? Солаш 2008 мотор 518, ҳа инам ҳамон бас. 93 5 0 32. Инаш чи? Инам ҳамон 93 5 0 32 будааст. Мана ала чанд та спринтераш бас ҳамин одама. Инам мана спринтер боркашон. Инаш чанд? Инам ини ҳамон 93 5 0 32 2008 будааст. Ала чандта, яъне ки бисёр ояш бас спринтераш. Ҳамин одам ба занг занитон, ҳама намуди спринтераша ябра мегиритон. Аз он када. Хай инам ҳамон одам эсёх. Спринтери боркашон мана. Спринтери боркашон. Эсиношанда на вебуру, на солу, на ягон хе обозначительный ваяш нест табличкаш. Баба мегӯям 93 5 0 32. Спринтерошон мул, мана ҳамаш 100%. Хоб, рафтем дигар намуд бозор.